ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Дорун ТЖ. дар намури имрӯза мо мошинҳои фурӯшӣ бо нархи арзон аз шаҳри ноҳияи Тоисон баҳри шумо пешкаш мекунем. касе дар канали мо меҳмон аст, дар канал обуна шавед. дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед, лайка бижиқин, видеора то охир тамошо кунед. дар намури имрӯза инамихи мошинҳои бародаро, беҳтарин мошинҳои арзон. нархи мошинҳо сар мешаванд 5000 сомон. шумо дар комментария нависонда буден, ҳаваи мошинҳоам дар ҳамин ҷо ҳузур доранд. видеора то охир тамошо кунед ва фикротона дар комментария нависен. чӣ хели мошинҳо дар шумо дар корай, мо дар видеои оянда пешкаши шумо мегардонем. якум мошини фурӯшӣ ваз-21099, соли бароришаш 2000, объем мотор 1.5, сӯзишворияш газ ва бензин, коробка передач механик, кузаш хачбек, привод передний. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. састаиниш 100% аст. задагӣ пусидагӣ надорад, мега соҳибош. крадной краскашай. мошина фавран фурӯхта мешавад. нархаш 5000 сомон. агар харидори аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидори аниқ бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. дӯстони азиз, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед, дар видеонавор лайк бигузоред ва фикротона дар комментария нависен. касе дар канали мо меҳмон аст, дар канал обуна шавед. як рӯз пас видеои нави мошинҳои фурӯшӣ мешавад. ҳатман дар канал обуна шавед. дуюм мошини фурӯшӣ ваз-21099, соли бароришаш 2003, объем мотор 1.6, сӯзишворияш газ ва бензин, коробка передач механик, привод передний. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. састаиниш 100% ай бародаро. 4 балунди нав дорад. хадавоиша нав кардагиянд. аккумуляторишам нав. мотор инжектор. ҳуҷҷатош бичидагиай. нархаш 7500 сомон. агар харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидори аниқ бошед, рақамҳо барои тамос занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. сеюм мошини фурӯшӣ Toyota Corolla, соли бароришаш 2010, объем мотор 1.8, сӯзишворияш бензини холӣ, коробка передач автомат, кузаш седан, привод передний, светаш сафед. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. састаиниш 100% ай бародаро. ягон дард надорад. мошинча тозаҳакай. документош бичидагиай. нархаш 95000 сомон. агар харидори аниқ бошад, бо арзон ҳам мекунем, мега соҳибош. агар шумо харидори аниқ бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. чорум мошини фурӯшӣ Opel Astra G, соли бароришаш 98, объем мотор 1.6, сӯзишворияш бензини холӣ, коробка передач механик, привод передний, кузаш хачбек. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. састаиниш 100% ай бародаро. ягон дард надорад. задагӣ пусидагӣ надорад, мега соҳибош. дута электропакет дорад. фақат ба бензин гаштагиай. газа дидагӣ нестай, мега. нархаш 27000 сомон. агар харидори конкрет набоша, мега, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. панҷум мошини фурӯшӣ Opel Caravan, соли бароришаш 98, объем мотор 1.6, сӯзишворияш газ ва бензин, коробка передач механик, привод передний. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. састаиниш 100% ай бародаро. ягон дард надорад, мега соҳибош.
нархаш 31000 сомон. агар шумо харидори аниқ бошед, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. шашум мошини фурушӣ Lexus 350 соли бароришаш 2008, объём мотор 3.5, сӯзишворияш газ ва бензин, коробка передач автомат, перевод полный, кузаш кроссовер, светаш сиёҳ. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. американка, тонировкаш то марти 2021, ҳуҷҷатош яксола. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. состояниш 100% бародаро. 4 баллон қати дискош пачкай. ягон дард надорад. фақат мегирӣ ҳай мекунӣ мега соҳибуш. нархаш 119000 сомон. агар каси харидори аниқ бошад, бо арзон ҳам мекунем мега. агар шумо харидори аниқ бошед, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. ҳафтум мошини фурушӣ грузовик газ 53. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ноҳияи Данғара. состояниш 100% бародаро. ягон дард надорад мега. мошина срочно фурӯхта мешавад. сум дар курай ба ҳамин хотир мефурӯша. нархаш 23000 сомон. агар каси харидори аниқ бошад, занг занад мега, бо арзон ҳам мекунем. агар шумо харидори аниқ бошед, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. ҳаштум мошини фурушӣ Toyota Camry соли бароришаш 2009, объём мотор 3.5, сӯзишворияш газ ва бензин, коробка передач автомат, перевод передний, кузаш седан, светаш сиёҳ. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. американка, яксола документ дорад, яксола тонировка. состояниш 100%, кожни салон. мошина срочно фурӯхта мешавад. нархаш 93000 сомон. агар каси харидори аниқ бошад, бо савдо ҳам карда мешавад. агар шумо харидори аниқ бошед, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. нуҳум мошини фурушӣ Opel Astra G соли бароришаш 2000, объём мотор 1.6, сӯзишворияш газ ва бензин, коробка передач механик, перевод передний, кузаш хачбек, светаш серебристый. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. состояниша 100% мега бародаро. молодёжни кадагиай барои худум мега. мошина молодёжни кадагиём срочно сум дар корай ба ҳамин хотир мефурӯша. яксола документ дорад, яксола тонировка. состояниша 100% мега бародаро. задагӣ пусидагӣ надорад. нархаш 50000 сомон. агар каси харидори аниқ бошад, бо савдо ҳам карда мешавад. агар шумо харидори аниқ бошед, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед.